Дӯстони азиз, дуруд мегӯям ба якояки шумо, ба ҳамватанон, ҳамзабонон, муҳоҷирон ва онҳое, ки наворҳои моро тамошо мекунанд. Моҳи Рамазон моҳи хайр аст, моҳи саховат аст, моҳи амалҳои нек аст ва мо низ тасмим гирифтем, ки дар моҳи мубораки Рамазон ба дидори чанд нафар беморон, маъюбон ва бепарасторону ниёзмандон биравем. Баъзеҳо фикр мекунанд, ки ин маводи озуқавориро мо харид кардем, шояд барои рекламаи худ баъзеҳо фикр мекунанд, аммо на. Бисёр аъзоёни саҳифаҳои иҷтимоӣ ба мо мегӯянд, ки ҳарду шумо дар чӣ ҳол қарор доред ва ҳамеша дар ҷустуҷӯ будед. Бароятон мегӯем, ки ҳоли мо хуб аст ва мо ба хабаргирӣ беморону маъюбон рафта истодаем. Ва мо ором истода наметавонем. Бале, як чизи дигарро мегӯем, ки мо айни ҳол ба хабаргирӣ як бемор рафта истодаем. Чӣ хоҳиш карданд? Ӯ гуфт, ки апаҷон, барои ман чизе лозим нест, танҳо як орзу дорам ва як хоҳиш дорам, яъне ки ҳунарманди дӯстдоштаи маро, Шаҳриёри Давлатро, ба назди ман биёред. Ва мо ба Шаҳриёр занг мезанем. Агар ки хоҳиши моро рад накунад, якҷоя меравем. Меҳрафрӯз, аз байн чанд дақиқаам гузашт. Чӣ кор кунем? Фикр мекунам, Шаҳриёр шуда ҳамин аст. Бале. Дӯстони азиз, тамошобинони зарманд ва онҳое, ки дӯстдори навору барномаҳои мо ҳастанд, аллакай Шаҳриёри Давлат, ҳунарманди маҳбуби дилҳо, ҳунарманде, ки воқеан азизи қалбҳост, ба назди мо ҳозир шуд. Ассалом. Ассалом. Ассалом, акаҷон. Ассалом, акаҷон. Шукрияҷон, кие? Шукрияҷони ман, гиря накун охи, кие? Ин барои якаш намедонам, хеле фаҳмонда намешава, ки чӣ хел дӯст медорад якаша. Ман чӣ накарди, акаҷонаку? Гиря накун, духтарҷон. Акаҷон домадина, фаҳмиди? Суханта нашикаст, акаҷона, фаҳмиди? Иҷа биё, Шукрияҷон, гиря накун. Гиря накун, гиря накун. Акаҷона диди, гиря мекарди ба. Ҳамин диска мемона, шамта мерава. Бовар, гиря накун охи, Гиря накун. Ина ман хонатона ёфтум ҳар Диди, фақат Мешавад? Номрои шуморо мекова, фақат номрои шуморо мекова. Хурсанд шав, гиря накун. Чӣ хеле рақс мекунӣ да дискои акаша мемонем, чӣ хеле рақс мекунӣ да инҷа, я рақс ка, акаҷонда чӣ хеле рақс мекунӣ, Шукрияҷон? Акаш сидо сидо мехона, баъд чӣ хеле рақс мекунӣ? Гиря намедонам, шодӣ шав. Фикр наша, на Шаҳриёра овардем, ай пеш дидиш, дидӣ? Ҳар мееман. Тамошобинони азиз, аллакай шумо дарк кардед, ки Шукронаи нозанин, ин духтараке, ки дар бари ман нишастааст ва бо амри тақдир дардманд аст, маъюб аст, аз дидани ҳунарманди дӯстдоштааш Шаҳриёри Давлат, намедонам, аз шодӣ аст, аз ҳиссиёт аст, ин қадар гиря дорад, ки мо низ наметавонем чизе бигӯем. Диди, акаҷон, шака ай пеш диди, акаҷона, хирсан шиди, ака? Ҳами бере бурорум шаву мактабарум шаву. Бибиҷон, ами акай Шаҳриёри ма киҷода ёхи? Э, бибиҷоне, ма як бор бинам акаҷона. Ай ҳама мепурса, бовар мекуне, акай мара надиде, акай мара надиде. Мегум, ака дар хона, биё бирен. На, Ёқубҷон, не, охи, и бо ҷигари ма мегам. Фикр наша, духтарҷони ман, ина акаҷон шеър мехона, рақс мекунӣ, фаҳмидӣ? Рақс мекунӣ. Тра шеър мехонад, хабаргирӣ омада. Шукрияҷон, дӯст медорам акаҷонма. Воқеан ҳам, дӯстони азиз, ҳунарманд нафаре ҳаст, ки Кӯшишу заҳмат мекунад, сурудҳои беҳтаринро ба навор мегузорад, пешкаши мухлисон мегардонад, то дар дили ҳазорҳо мухлис ҷой бигирад. Ҳунарманде, ки имрӯз дӯстдоштании ҳамаи мову шумо аст, Шаҳриёри Давлат, ҳатто беморону маъюбон дӯсташ медоранд. Имрӯз Шукриябонуи нозанин, бубинед, ки дар чӣ эҳсосот қарор гирифт, ҳатто ба дидани Шаҳриёри Давлат. Раҳмат, Шукрияҷон, раҳмат, акаҷони ман. Аз хурсандӣ бубинед, ки чӣ қадар ашки шодӣ мерезад. Воқеан, мо дарк кардем, ки Шукрияи нозанин бо вуҷуди он ки дардманд аст, бемор аст ва як ҳиссиёти бисёр ширин дорад нисбати ҳунар, садо ва Шаҳриёри Давлат. Мембарам, ягон гӯшаки. Раҳмат бугӯ, акаҷон, ма оварде, раҳмат бугӯ. Гиря накун, гиря накун, гиря накун. Чиба гиря мекунӣ? Гиря накун. Хе дарсахон биёр, акаҷонда меҳмондорӣ кун, акаҷона. Ош мекунам, бугӯ, ба ҳами дастакон акамда. Метавонӣ ош кардан? Чанд сола? 9 солаш. Ай сидод, сидод мекунам, Иҷа рақс, азиза. иҷа рақс кун. Ай дузида нигоҳ мекунам, азиза. Рақс кун. Агар биёй ба наздам, азиза, агар биёй ба наздам, азиза, ҷон фидод мекунам, азиза. Рақс кун. Ҷон фидод мекунам, азизам. Рӯзе ки тура тӯй кунам, ҷонона, хидма мекунам қаландари девона. Девона манам, халқи дунё медона, шояд ки тура насиби магардона. Ай сидод, сидод мекунам, азиза. Я дуо кун. Дуо бте, акаҷона, Шукрияҷон. Акаҷона, дуо бте. Майли, биём, бу о миём. Майли? Ош ки ба миём, ош мехӯрем, а, қашанг.